Салом алейкум, бародаро. Дар видео нашоти ҳалолу ҳаром будани криптовалюта, яъне ки сармоягузорӣ дар фондовый рынок гап мезанем. Бисёриҳо дар канали Business TG нависиданд, пурсиданд, ки як видео кунем ва ҳар рӯз дар мо менависанд қариб, ки ҳамин кор дар криптовалюта, харидани биткоин, яъне ки сармоягузорӣ вобшум дар фондовый рынок ҳалол ё ки ҳаром. Ва биёед имрӯз мефаҳмонем полни, ки ҳалол ё ҳаром кор дар фондовый рынок. Бешакӣ қайд мекунем, ки ман чизе ки худам медонам, худам фаҳмидагиам, ҳаминҳоро мегӯм. Касое ки шумо розӣ нестем ба фикрҳои ман, шумо метавонед ки бинависед фикротона, ё ки автопурсен ягон одамое, ки бо ҳамин соҳара хубтар медонанд, ягон малло, ягон одамое, ки мақсад ҳамин соҳада сахт мефаҳманд. Ва биёед нигоҳ мекунем нашоти сармоягузорӣ, вобшум сармоягузорӣ гуфта, хай медонем, ки дар чанд соҳо мешавад сармоягузорӣ кардан. Мо асоби навози дар бораи сармоягузорӣ дар фондовый рынок мегӯем, яъне ки дар бозори ҷаҳонӣ, биржаи ҷаҳонӣ дар гап мезанем. Дар бозори биржаи ҷаҳонӣ якчанд роҳҳои сармоягузорӣ ҳастанд. То есть метавонед дар аксияҳо, яъне саҳмияҳо, облигатсияҳо, дар фондҳо, дар форекс, яъне ки валюта, металлҳо ва метавонад дохил шавад криптовалютаҳо. Ҳамаи инҳо дар фондовый рынок ҳастанд. Ва биёед просто дар бораи аксия ва облигатсия инҳо гап мезанем ва дар бораи криптовалюта конкретна чӣ қадр гап мезанем, мақсад мефаҳмонем чӣ хелай чие. Биёед аввал ҳама чизи популярни шуда дар бораи аксияҳо гап мезанем, яъне ки шумо чӣ қадр метавонед аксияҳои ширкатҳоро харед ва фаҳмед, ки ҳалол ё ки ҳаром. Вобшум дар борашон мегӯм кратка. Мо намегӯем, ки ҳар як аксияро ҷудо намекунем, намегӯем кадомаш ҳалол ё ҳаром, ҳамихел мефаҳмонем. Ба фикрам, ки чотка мефаҳмед. Якам нигоҳ мекунем аксияҳо. Аксияҳо дар чӣ дохил мешавад? Дар инҷа якчанд ширкатҳои ҷаҳонӣ ҳастанд. Якчанд тана, якчанд ҳазор ширкатҳои ҷаҳонӣ ҳастанд. Допустим, тоқа ширкатҳои российский Сбербанк, Газпром, банк ВТБ, Лукойл, дига даҳҳо ҳазор ширкатҳои российские ҳастанд. Бо ба монанди ҳамин бо ҳастаи дар аксиё американские аксиё, яъне ки Facebook, Meta ҳаста, Apple, ширкати Tesla, SpaceX, дига ширкатҳои калон ба монанди Microsoft, Nvidia, ҳамаи ин ширкатҳо дар фондовый рынок ҳастанд. Шумо метавонед, ки харидорӣ кунед аксияҳои ҳамина ва ҳисоб болоравии ҳамин истеъмол кунед, ё ки дивиденд шуда. Нигоҳ кунед, нашоти ҳалолу ҳаром будани аксиё, дар аксия чӣ омадагӣ, ки нашоти ҳалолаш? Аксиё вобшум гуфтем, ки ай ширкатҳоам просто ширкат барои мисол Лукойл, Сбербанк, ино сихчона дора, аксиёшона доранд ва инвестор ҷамъ мекунанд, сармоягузор ҳамин ҳисоб ва ё бигем, ки сум ҷамъ мекунанд барои пешрафти коршон. Чӣ хел фаҳмем, ки ҳалол ё ки ҳаром аксиё? Аксиё дар ҳаста ҳам ҳалолаш, ҳам ҳаромаш. Просто шумо нигоҳ мекунед ширката чӣ кор мекунад, медонед дар бораи ширкат мехонед. Допустим, Лукойл, хай Лукойл бисёритон медонед, ки чӣ ширката чӣ кор мекунад. Вобшум медонем дар бораи Лукойл мехонем, чияй, чӣ кор мекунад, чӣ производить мекунад. Агар ки производствои Лукойл медонем, ки ҳама нефтяни ҳамо чизи Россияй ваи ҳалол ай ҷоҳати корш, барое ки нефт мисол ягон ҷой чиш нестай, ҳаромиш нестай. Агар ки мо бигирем ба монанди Лукойл кори ВТБ банка, кори Сбербанка, ино ҳалол нестанд. Харидорӣ кардани Сбербанк, ВТБ, барое ки кори бонкия, кори бонк маълумае ки худаш мисол процент мехӯрад, ай ҳисоб ҳалол нестай. Ва дар гуфтагие, ки агар ки 5% кори ҳамин ширкатҳо 5%иш ҳаром боша, мисол айроҳи ҳаром дар худшон бияд 5% зиёд боша, уҷа ширката мумкин нест харидорӣ кунад. Барое ки ширкатҳое ҳастанд, ки якчанд дар дохилшон якчанд бизнесҳо доранд худшон. Мисол Сбербанк ҳозир бинед, ки аввал тоқа як банк буд, ҳозир уҷа чизи доставка ихча юка магазиноша юка аптекша Сбермаркета дига чизо дора. Ҳамино уҷа чанд бизнесҳошона расширят карданд. Ба ҳамин любой аксиёда ҳамин хел нигоҳ мекунем, ҳисоб мекунем, ки ҳамун кори ҳамун ширкат ҳалол ай, кораш ҳалол боша, мақсад ширкат ҳалол ай. Агар ки кораш ҳаром боша, ай ҷоҳати ислом, мисол ягон чӣ мегӯянд, наркотик производить кунад, ягон арақ-парақ, ягон чизи дига, уҷа ҳалол намешавад. Дуюм, дар бораи индексҳо. Дар индексҳо метавонанд якчанд аксиё дохил шаванд. Вобастаи индекс, допустим, SP500 индекси гема ҳама калонтарин, ҳама бақватаринай, ки 500 саҳмиёи пеши аксиёи американски, аксиёи технологически, аксиёи пеши Америка. Инҷа дар Apple, Microsoft дига метавонед, ки бинед ҳамаша дар нашоти ширкати, то есть нашоти фонди SP500 чанд садсолу зиёда, ки кор кардаистад.
ино вибр мекунанд чандто аксиёра дохилшон ёки Dow Jones. Dow Jones фақат 100 сол зиёдтар дар фондови бирҷа. Касое намедонанд метавонед рӯи бини видео. Ино ҷудо мекунанд просто аксиёи дар кория ва дар мино мо вложид мекунем. Ила метавонед рӯи бинед кадом ширкатҳо чӣ чизо дорад, долиёшон ҳалол аст, ҳаром аст дар интернет ёки просто шуд дар Google менависед ки ҳалол ё ҳаром вложид кан инвестиция кан дар ин ширкатҳо. Шумо ҳамин ҳисоб то есть мефаҳмед ки ҳалол ҳаром буданашон. Просто нашоти нигоҳ кунед на биржа аст, московский аксиё аст, индекс хайрестиш дар кор аст, SP 500. Шумо дар ҷа чиқар сум кор мекарден дар индексо. Допустим шумо дар ҳолати нарх арзон будан мехариден, просто нигоҳ мекунед соли 2020 мехариде, соли 2000 ҳамун 22 сол пас уже я баробар нархи харидагӣ то зиёд мешуд. Любой аксиё мехаридем, мисол шумо дар ҳолати арзон буданаш мехариден, дар 1 сол 2 сол уже 1 баробар 2 баробар хай вобастаи рынка, я намегем мисол пешгӯӣ кана метавонед ки чӣ хел мешавад, метавонад ки минус рава барада. Ашоти бисёртар шумо метавонед дар курси ман сармоягузор шинос шавед аксиё чи облигатсия чи яъне фонд чи ҳамашон ҳаст аксия ва облигатсияҳо IPO ва IDO ва форекс ҳамаи нашот ино дар курс ҳастанд. Нашот криптовалюта чия ино метавонед шиносед дар курси ман сармоягузор. Сокаи курс дар таи шапкаи профил ҳаст. Мемонам дурест качат кунед. Сеюмаш гуфтем ки форекс. Форекс ҳай мегем сразу ки валюта, валюта торгови валюта ин ҳалол нест. Кури вообще метавонед хай просто ҳалол нест. Дигар мавзӯъ облигатсия. Облигатсия чи? Облигатсия қарз додан ба ягон ширкат ёки ба ягон чӣ мегӯянд государственӣ аммо чизои корхонаи давлатӣ барои пеш бурдани корошон. Допустим облигатсиярам ҳалол нест. Дар ислом просто мегӯям хеле облигатсия ҳалол нест. иҷозат наметавонад кор кардан дар облигатсиё ки аз сабаби ҳалол набуданаш. Аз сабаби қарз метем шумо ами процент қарз метем набарод ай шумо на банк мегирен ҳамира набарод чи облигатсия. Хай нашотирам дар курс ҳаст нашоти тема облигатсия метавонед ромада хатон биней нашоти облигатсияҳои навомбаркҳо ҳамаш ҳаст. Облигатсия чи ай масалан чӣ хел облигатсияро харидорӣ мекунӣ, чӣ дохил мешавад дар облигатсияҳо ҳамаш оиди облигатсия ҳаст. чанд намуд мешавад, чӣ хел рисковне, чӣ хел рисковне нест дар курс нашоти облигатсиё ҳама ино ҳаст. метавонед ромада шинос шавед. Нашоти облигатсиё гуфтем ҳалол нест. мавзӯи дигар мавзӯи фьючерс, мавзӯи аҳам асосие ки ҳама бисёр мепурсанд мо фьючерс мумкин бисёриҳо мегӯянд ки хай ҳалол ай фикри ҳар ка фикри хича доранд ки ҳақиқатиш ҳамине ки фьючерс ҳалол нест кор карданаш. бародар фьючерс иҷозат нест дар ислом кор карданаш. Барои чӣ? Барои ки фьючерс қарз гирифтан аму допустим аксия бошад биржаи то есть брокерай агар ки дар криптовалюта бошад криптобиржаи шумо қарз мегиред яъне ки баъд деимаш ки плечо қати кор мекунед слишком рисковне сумтона бисёри 99% метрейдерҳое ки дар фьючерс кор мекунанд ино оқибат бой мекунанд. Дар видеои дигар мо гуфтагем видеои гузашта дори бо видео мешавад дар канал нашоти фьючерс. Фьючерс ҳам бародаро ҳалол нест. Просто ҳози баъзеҳо менависен хелхе мо дар курс нест оиди ҳами фьючерс мо ягон дарс надорем, мо ёд наметавонем фьючерса. Просто ҳалол нест кор карданаш. Деимаш ки рисковни бадай любой новичок ки дар фьючерс медорад любойш сумша бой метиҳад. Любой новичок донем хел гаранти метиҳам ҷада 10 сола опыт дар коре ки ба шумо ёд бигирен ёки масалан 3 сол конкретно кор кунем. Мо надорем нашоти фьючерс дарс наметиҳем, ёд наметиҳем. Метавонед ки нанависед нашоти фьючерс дарс дорем надорем нест. Фьючерса гуфта гузаштем. Я мавзӯи дигар нашоти пакет опшион, Quotex, нашоти ами в общем ҳамаи опшионҳо инорам ҳалол нест. Шумо дар видео дигар гуфта гузаштагӣ бидем нашотами метавонед дар канал олимем навошта поини видео тамошо кунед. Ҳалол нест кори опшионҳорам. Просто аз сабабе ки ваё ставкаи мои дар пиёраи болоравӣ хай дар видео метавонед рӯи конкретно тамошо кунед нашот чӣ. А мавзӯи дигар мавзӯи ҳама асосӣ ки бисёр менависанд нашоти коре ки основной ҳози мо мекунем мисол ами курс ёд метиҳем мисол дар группҳо мисол ҳози мо кор кесем и основаи криптовалюта аз сабаби даромади зур буданаш баъд аз сабаби темаи хайр буданаш мисол ҳози мо крипто дар кор кесем бисёро нависастанд ки мақсад крипто ҳалол ёки ҳаром. чизе ки нашод аксия гуфтагӣ бидем бародаро ҳами крипто дан ҳам хела масалан агар ки кори проект кори ами криптовалюта ҳалол боша мисол дар ислом ягон ҷои чӣ набоша шак шубҳаш мисол криптовалюта ҳалол мешава. Агар ки ҳаром боша мисол кораш проекташ аҷати ислом пури нагирад проект ҳалол намешава. И ба фикрам сода оддӣ намқа гапай. Любой криптовалютаро ҳаст чатботи ки мақсад шумо метавонед проверка кунед. Ба таи видео ссилкаи чатам мемонам. Телеграмда метавонед рӯи любой криптовалютаро банависед номша мебурад худаш мега ки ҳалол ё ҳаром. Акуҷа основной криптовалюта ҳастанд. Баъд
бисёриҳо мегӯянд, ки нашоти биткоин, эфириум, биткоин худаш ҳалол ё ки ҳаром? Хебат до сих пор ҳозирам ҳастай чизое, ки уламое, ки мегӯянд, ки биткоин ҳалол нестай. Баъзеҳошон не ки аллакай 70% уламо мегӯянд зиёд, ки масалан мумкин харидорӣ кардан. Барои чӣ? Аввал мумкин набуд, аввал аз ҷиҳати ислом дараст набуд кори ҳамин, ҳозир бошад дарасте, барое ки аввал аналогически ценность надошт биткоин, аввал истифода намешид биткоин. Ҳозир бошад биткоин одамо уже дар давлатҳои мисол дар Бразилия, дар давлатҳои осиёи як қисмашон дар Малайзия, Токио, дигар давлатҳода аллакай ба воситаи биткоин хона мехаранд, дар Дубай, дар Турсия магазинҳода мераванд, харидорӣ мекунанд, биткоин қайта оплата мекунанд. Как сум ҳисоб кардагиам биткоина. Мисол дар Дубай шумо метавонед ки бирен хона бихаред ба биткоин, мошин бихаред. На Теслада бинед, ки ба биткоин метавонед биред шумо мошин бихаред, Тесла бихаред. Уже биткоина как як аналогически ценность пайдо кардагиам, ин сабаб гуфтаистанд, ки ҳалол кори биткоин, мақсад метавонед ки инвестировать кунед. Хай бо метавонед барои 100% боварӣ кардан бохтон омада бинед. Ман мисол чизе ки медонам худам ҳавая гуфтаистам. Закир наятам нашоти тема гуфтагиам, мақсад нашоти ҳамин бопшам фондовый рынок видеоша агар ки биём ба таги ҳамин видео мемонам доред тамошо кунед. Мисол чизе ки вай гуфтагия видеои стари буд, хай метавонед тамошо кунед. Эфириум хай эфириум мегӯянд, ки мисол ҳалолаи проектам метавонед инҷа инвестировать кунед. Хай хитон бародаро, ман основноиша гуфтам. Инҷа криптовалютаҳо барои 10,000 қариб криптовалютаи дар ҷаҳон, ҳар яктаи ҳозир мо агар якта шине нақл карда гуфта кадомаш ҳалол кадомаш ҳаром, уже магарем ки се рӯз видео снимат кунем. Барои қадар хитон чизи видеоро мемонам ботта дар омада бинед, ё ки просто дурен криптовалютаро нашоташ бихонед. Просто чӣ криптовалютае чӣ кор мекунад. Мо гуфтагӣ будем, ки дар CoinMarketCap дар видеои гузашта метавонед ки нашоти любой криптовалюта дурен бихонед, чӣ кор мекунад, чӣ вазифаро анҷом мекунад, ҳамашон ҳаста дар CoinMarketCap. Дар омада бинед чӣ саволое ки мешавад марҳамат дар таги видео метавонед бинависед, ё ки фикри идея хитона нашоти ки шумо чӣ фикр доред нашоти ҳамин криптовалюта ҳалол ҳаром буданашон нависем дар таги видео обсуждат мекунем. Метавонед ки дар ёки WhatsApp мо, Telegram мо ҳаст, дар чизи ман сармайя гузорда дар омада курса скачат кардем, дар мо бинависен, мисол чӣ саволое чӣ ҷои тушон боша ҳаст, ҳамаина алоқа ба мо Telegram ҳаст, WhatsApp ҳаст, метавонед сайча скопировать кунед, скачат кунед. Также Instagram буда метавонед дар Instagram Business TG метавонед омада подписатсия кунед, бихонед постҳои нава. Нашод Telegram дар группа дорем отдельно дар нашоти новостиҳои криптовалюта, дар ҳамин ҷо ҳам ҳастанд новостиҳои нав. Метавонед ки биромада просто программаро дар хитон скачат кунед, ки ҳам хеле дар экранатон отдельно монед. Бинед новостиҳоро ёд бигирем криптовалютаро. Дар канал мебурям видеои нав нашод крипта, мақсад чӣ саволое ки боша нашод крипта метавонед нависед, дар чӣ мефаҳмонем ёд метиҳем. То видеои оянда.